چی نمیگیری؟ салом дӯстони азиз, донишҷӯёни гиромӣ, аз дидори ҳар як нафари шумо ман хеле хурсанд ҳастам. умедвор ҳастам ки имрӯз боз як чанд соат имкон пайдо мекунем ки бо ҳамдигар дар омӯзиш бошем ва табодули таҷриба кунем. тавре мебинам имрӯз дар ин вебинар муроҷон иштирок дорад, муроҷон Юсупов, Саторов Манучер ва як нафари дигар JSH. шумо ки ҳастед номатонро нависед ва фикр мекунам як дақиқаи дигар шояд мо интизор мешавем то ин ки дигарон ҳамроҳ шаванд ва ҳамагӣ баъд аз як дақиқа вебинарамонро шурӯъ мекунем. хуб, мавзӯе ки имрӯз мо мехоҳем сари он суҳбат кунем, ин акосӣ ва сабти видео ҳаст, бахусус тавассути истифодабарии телефони мобил, яъне тавассути истифодаи имкониятҳои телефони мобилӣ. дар он слайде ки ман барои шумо таҳия кардам, кӯшиш кардам ки чанд тавсияҳои асосиро бароятон пешниҳод кунам ва якҷо бубинем ки барои акс ва навори хуб гирифтан ба кадом қоидаҳо таваҷҷӯҳ кардан лозим аст. хуб, нахуст мо барои гӯем ки гирифтани гӯем ки акси хуб аз 10 қоидаҳои асосӣ истифода мекунем. ин презентатсия ба забони русӣ буд, ба он хотир ки ин вебинари мо ба забони тоҷикӣ аст. ман онро ба забони тоҷикӣ тарҷума кардам ва барои ҳамин дар баъзе ҷойҳо ки калимаҳои русӣ бошад ба он аҳамият надиҳед, ман онҳоро ба шумо мефаҳмонам. хуб, ҳоло биёед мебинем ба 10 қоидаи асосӣ ки зимни гирифтани акс ва навор, умуман кадр, таваҷҷӯҳ кардан ба онҳо хеле муҳим аст. хуб, якум ин контраст, яъне мувофиқати рангҳои гуногун аст. тавре медонед ҳар як аксҳое ки мо мегирем ё ин ки ҳар як кадре ки мо ба он назар мекунем тавассути чӣ дастгоҳи акосӣ бошад ва чӣ тавассути видеокамера бошад, умуман дар кадри мо бояд он кадри мо контрасти хуб дошта бошад, яъне рангҳои гуногун дар он ҷо хуб бояд ҷойгир шаванд, яъне тавре мегӯянд рангҳо бояд ба ҳамдигар зебанд. хуб, дар кадр бояд рангҳо мувофиқат кунанд, яъне чӣ хел. масалан мо агар ашёҳои рангаш равшанро сурат гирифтан хоҳем ё ин ки сабт кардан хоҳем, онҳо бояд дар пасманзари торик, яъне бекграунди торик, ва ё агар ашёҳои рангаш худи ашёҳо рангаш торик бошад, онро мо бояд дар пасманзари равшан акосӣ кунем. инҷо масалан дар акс шумо мебинед акси божая коробка, яъне ки она чӣ мегӯянд ба мому ҷурғотак будми. хуб, ҳамин акси божая коробкаро мо дар ин ҷо мебинем ки дар пасманзари кабуд гирифта шудааст, чунки акси худи ин ҳашарот, ранги худи ин ҳашарот сурхи баланд ба моил ба сурхи баланди ҷигарӣ ҳаст ва нуқтаҳои сиёҳ дорад. аз ин рӯ масалан ҳамин ҳашаротро дар пасманзари кабуд гирифтан ба он кӯмак кардааст ки мо ҷузъиётҳои хурд, ҳатто мӯйлабчаҳои онро ва қадпойчаҳояшро хуб бубинем. ҳамин тавр вақте ки шумо ашёҳои равшанро дар пасманзари торик мегиред, ҷузъиётҳои объекти шумо хубтар намоён мешавад, ё ин ки баръакс объекти торикро
худ яъне ки агар объект торик бошад, масалан ин мушаки ман ки сиёҳ аст, агар онро дар пасманзари сиёҳ гирем он наменамояд ва агар мо онро дар пасманзари сафед гирем он метобад. ё ин ки он чизе ки масалан анин ручка ки сафед аст, инро мо дар пасманзари торик гирем, агар он хубтар менамояд. хуб, одамонро дар пасманзари ҷигарӣ, ранги ҷигарӣ ва зард акосӣ накунед, чунки ранги акс табиӣ намешавад. барои чӣ? барои он ки аслан одам худаш вақте ки пӯсти одам моил ба зардӣ дорад ва ё ин ки баъзе одамоне ки гандумранг ҳастанд, онҳо бахусус агар ки шумо дар конференсҳои байналмилалӣ акосӣ кунед ва мардумони гуногун миллатро метавонед бубинед ва пасманзари ҷигарӣ ва зард аксҳои одамонро табиӣ нишона медиҳад, чунки ҳамин оттенка ё ин ки таъсири ранги ҷигарӣ ва ранги зард барои одам мерасад ва ин чеҳраҳо табиӣ ба назар намерасанд. ҳамчунин одамонро дар пасманзари рангоранг, яъне ба забони тоҷикӣ гирем алобало, акс нагиред, чунки он таваҷҷӯҳи бинандаро аз объекти шумо дур мекунад. вақте ки дар пушти кадр акс рангҳои гуногун ё ин ки patent print мегӯянд ба забони англисӣ, яъне ки нишонаҳои мухталифи гуногун мисли он абойҳои зардеворҳои ранга, гулдузиҳои хеле зиёди сергул ва мисли он аст. вақте ки дар пасманзари ин шумо одамонро сурат мегиред, таваҷҷӯҳ ба он ҷузъиётҳои хурди пасманзар бештар ҷалб мешавад. хуб, ҷойгиршавӣ. ҷойгиршавӣ ин элемент ё ҷузъиётҳои муҳими акс набояд парешон ҷойгир бошанд. беҳтар аст ки агар онҳо ягон шакли соддаи геометриро ифода намоянд. дар ин ҷо бисёр муҳим аст ки объекти шумо, масалан ин ҷо аксро бинед, объектҳои асосӣ дар ин ҷо дар ки шакли секунҷаро нишон додааст ва мехоҳанд ягон амалеро ишора кунанд. аммо тавсия дода мешавад ки объекти шумо бояд чунон ҷойгир шавад ки дар шакли парешон набошад. яъне шумо масалан агар ки дар ягон манзараро сурат гирифтан хоҳед ва мехоҳед ки дар он парранда, мисол ба боғи ботаникӣ рафтед ё ин ки ба боғи ботаникӣ рафтед ва мехоҳед ки майдони гулзорро ё ки майдонеро сурат гиред ва дар он гулҳоро нишон диҳед ё ин ки одамонро нишон диҳед, бояд чунон акс гиред ки ҳамон объектҳои шумо бо низом дар кадратон ҷой гирифтаанд, яъне ки одамаш дар як ҷо, гулаш дар як ҷо ва байн дар як масалан сарҳади васеи холӣ набошад, чунки объектҳои бенизом акси шуморо ҳам гӯем ки ифлос ё ин ки бемантиқ мегардонад. хуб, баробарвазнӣ ва мизон. дар ин талабот чунин ишора шудааст ки объектҳо дар қисмҳои гуногуни акс ҷойгирифта бояд ба ҳамдигар бо ҳаҷм ва ранг мувофиқат кунанд. яъне вақте ки шумо мебинед ки дар яъне ҷойро акс мегиред ки масалан мисли ҳамин аксе ки дар презентатсия мебинед, дар ду тараф бино ҳаст ва онҳо бояд аз назари ғунҷоиш, аз назари ҳаҷм ва ҷойгиршавиашон дар кадр бояд баробар бошанд. агар онҳо воқеан масалан шумо ду кӯчаро мегиред, як кӯчаи дарозро мегиред ва дар ду тарафи кӯча биноҳо ҳастанд ва шумо бояд ҳамчунон гиред ки бо ҳамон як хати рост ва ҳузури биноҳоро баробар дар кадратон таъмин кунед. онҳо бояд баробар бошанд, чунки вақте ки объект аз ду тараф шурӯъ мешавад, он вақте ки камтар яктарафа гирифтед, агар аксатон каҷ ё ин ки нопурра метобад. ва қоидаи бисёр ҷолиб ва муҳими дигар инро қоидаи 4 мегӯянд, гузариши тиллоӣ ё ин ки сарҳади тиллоӣ аст.
ба забони русӣ золотое сечение. гузариши тиллоӣ табре медонед аз даврони мисри қадим маъруф аст ва хусусиятҳои онро Евклид ва Леонардо да Винчи меомӯхтанд ва аз ҳама шарҳи соддаи гузариши тиллоӣ ин аст ки ин нуқтаи беҳтарини ҷойгиршавии объекти сабт тахминан аз 1/3 ҳиссаи қисмати уфуқӣ ва амудии сарҳади кадрро ташкил медиҳад. ҷойгиршавии объектҳои муҳим дар ин нуқтаҳои гузариш ҷолиб ва табиӣ ба назар хоҳанд расид ва онҳо диққати бинандаро ҷалб хоҳанд кард. хуб инҷо вақте ки шумо гузариши тиллоӣ ҳамин чоркунҷаи байни кадр ҳаст. шумо ҳоло дар презентатсия ин чоркунҷаро мебинед ва агар таваҷҷӯҳ карда бошед ҳамин крест, яъне ки ҳамин крести икси ки калон гузашта истодааст, ҳамон гузаришаш дар байни ҳамин чоркунҷа аст ва ҳамин ҳар аксе ки дар дохили ҳамин чоркунҷа ва ё ин ки ҳамин хати аввал ва ё ин ки хати аввал онро мебурад, ба он агар ворид шавад ҳамин нуқтаҳое ки масалан 1-2 ҳаст ё ин ки 3 ва 4, ба ҳамин нуқтаҳо агар гузариш объекти шумо гузарад, ҳамин хатҳо аз объекти шумо гузарад, ин аксҳои гӯем ки фаҳм ва объекти шумо равшантар намудор мешавад. инҷо ман тавсия медиҳам ки як видеоро якҷо тамошо кунем. ин видео барои интихоби кадрҳо ба шумо маълумоти бештар медиҳад. хуб, инҷо дар ин видео мо хубтар дидем ки агар кадрҳо зимни гузариш аз сарҳади гӯмки тиллоӣ ба навор гирифта бошанд ва объекти асосӣ дар ҳамин хати объект гузариши тиллоӣ ҷойгир бошад, он чӣ гуна менамояд. яъне баъзан чӣ гуна мо метавонем ки ҳамин золотое сечение ё ин ки сарҳади тиллоии кадрро муайян кунем. агар шумо дастгоҳи акосӣ дошта бошед, ба дастгоҳи акосии шумо ҳамин гуна чоркун, яъне ҳамин гуна хатҳоро нишон медиҳад ва баъзан вақте ки объекти шумо ба ҳамин чоркунҷаи байн дуруст афтӣ, ҳамон чоркунҷа ранги сабзро мегирад ва баъзе дастгоҳҳо садо мебарорад, бик бик мекунад. лекин агар шумо бо телефони мобил ва дар телефони мобил ҳам ҳамин гуна настройки ҳаст ки шумо ҳамин сарҳади тиллоӣ, хати сарҳади тиллоиро муайян мекунед ва аллакай барои шумо осон аст ки ҳамин сарҳади гӯем ки хати сарҳади тиллоиро муайян кунед. ман дар ин ҷо мехоҳам ба шумо тавассути азбаски дар ин кадр ман шумо мушкаи маро чӣ гуна ҳаракат мекарданашро намебинед, ман барои шумо ҳозир дар коғаз кашида нишон медиҳам. яъне ки вақте ки дар ин ҷо агар ки ҳамин кадри сарҳади тиллоӣ бошад, бояд объекти шумо ҳатман аз ҳамин хат, яъне дар дохили ҳамин чоркунҷа дар ягон ҷояш бошад, ё ин ки ҳамин хати дар боло буда аз чеҳраи қисми аз ҳамин объектро гузарад. барои мисол, масалан мо як одамча мекашем, ҳамин хат
аз қисмати ҳамин чеҳраи объекти мо гузашт. ин ҳам аллакай объекти хуб аст, кадри гӯем ки хуб аст. ё ин ки мана мо дар ин қисм объектамон ин аст ва аллакай бинед ки дар як паҳлӯ хати сарҳади тиллоӣ ба мисли гӯем ки шакли ҷамъ ҳамин объекти мо аз байни объекти мо гузашт. дар ин ҳолат таваҷҷӯҳ бештар ба ҳамин объекти сабтшуда равона мегардад. хуб, қоидаи дигар ин диагонал мегӯянд. инҷо дар акс шумо дидед ки чӣ хел дар шакли ду хат ҳавопаймоҳо гузаштанд ва аз худ из гузоштанд ва дар шакли диагонал гирифтани акс ҳам композитсияи шуморо хеле муассир ва ҷолиб мегардонад. ин хеле сода аст, яъне осон аст. чӣ гуна объектҳои асосии кадрро мо дар хати диагоналии кадр ҷой медиҳем. мисол, ин сарҳад аз нуқтаи болои қисмати чап ба нуқтаи поёни самти ростро дар бар мегирад. масалан, агар мо ҳозир ба компютер нигоҳ кунем, ҳавопаймое ки аз тарафи дасти рост, яъне аз кунҷи дасти рост ба боло парвоз карда истодааст, бинед дар тарафи боло ҳаво ҳаст ва нуқтааш ҳамон гӯем ки аввали ҳамон нӯли ҳавопаймо ба аз инҷо шурӯъ шудааст ва ба тарафи поён хаташ то ба поён меравад. ва инҷо бошад агар аз тарафи дасти рост боз ба тарафи масалан ба кунҷи поёнӣ фаромадааст. ин усул хуб аст барои он ки нигоҳи бинандаро беист ба тамоми акс ҷалб мекунад. вақте ки бинанда мебинад ки объекти шумо дар як кунҷи акс аст ва баъд аз думаш боз гӯем ки хатҳо дорад, як хати муайян, ин дар ин акс ин нишонаи ҳавопаймо аст. дар аксҳои шумо ин метавонад агар акси одамон бошад, агар ин зонҳое ки як қатор одамон нишастаанд, ё ин ки дастҳо, биноҳо, ё ин ки ҷӯи бор, умуман ягон ашёҳое буда метавонанд ки бо пай дар пай ҷойгир буданашон ягон хатро ташкил медиҳанд. хуб, формат яъне шакли сурат. аслан формат шакл мегӯянд. мо аксҳо ба таври амудӣ ва уфуқӣ гирифта мешаванд. амудӣ яъне вертикалӣ, уфуқӣ горизонталӣ. аслан мо тавсия дода мешавад ки бештари аксҳоро шумо дар шакли уфуқӣ ё ин ки горизонталӣ акс гиред. яъне фотоаппарататон дар кадом ҳолате ки қарор дорад, дар ҳамон ҳолат онро масалан одатан ин хел акс гиред ва ба телефони мобилӣ ҳам бошад, тавсия дода мешавад ки шумо онро ба таври уфуқӣ яъне горизонталӣ нигоҳ доред ва акосӣ кунед. аммо агар дар объекти шумо дар кадри шумо объектҳое бошанд ки онҳо ба таври вертикалӣ ё ин ки амудӣ ҷойгиранд, яъне рост ҳастанд, масалан биноҳо метавонанд ки сутунҳо бошад. агар шумо аз ягон чойхона гиред, ин қатори сутунҳое ки масалан ба таври вертикалӣ яъне рост монда шудан иборат аст. агар чунин объектҳо дар кадри шумо вуҷуд дошта бошад, ё ин ки дарахтҳое ки дар як самт шинонда шудаанд, он вақт иҷоза дода мешавад ки шумо аксатонро ба таври вертикалӣ акосӣ кунед, яъне ба ин тарз мобилатонро нигоҳ доред ва сурат гиред. ва қоидаи ҳафт. қоидаи ҳафт асосан нуқтаи сабт аст, нуқтаҳои сабт. инҷо ман мехостам пеш аз он ки ин слайдро шумо хонед, мехостам аз шумо пурсам ки шумо нуқтаҳои сабт гуфта чиро мефаҳмед ва хоҳиш мекунам дар қисмати чат ҳаминро нависед. инҷо дар иштирокчиён хеле кам аст, алишер ҳаст, муроҷон ва қиёмиддин буд баромад. хуб, ҳар касе ки ҳаст. хуб, шумо нуқтаҳои сабт гуфта чиро мефаҳмед? алишер, муроҷон?
умедворам шумо маро мешунавед. хуб, то фикр мекунам интернетатон чунон суст аст ки шумо дар инҷо навишта натавониста истодаед. шумо навишта истодаед. хуб, ки навишта истода бошад. сабт нуқтаҳои сабт. хуб, бед шумо фикротона наистед, ман гуфтан мегирам ва шояд фикрҳои шумо мувофиқат мекунанд ба он чизе ки дар презентатсия ҳаст. хуб, интихоби нуқтаи сабт бевосита ба қабул ва бардошти эҳсосоти навор таъсир дорад. Яъне чӣ хел шумо аз кадом ист, аз куҷо шумо сурат мегиред, ба бардошти одамон, ба бардошти бинанда аз акси шумо хеле таъсир мекунад. ин қоидаҳои соддаро тавсия медиҳам ки ба хотир гиред. барои мисол, барои портрет нуқтаи беҳтарин сатҳи чашмҳои объект аст. яъне ки агар шумо мехоҳед ки портрет гиред, бояд аз штатив истифода кунед, ё ин ки ба дастатон бошад чунон фотоаппарататонро, ё ин ки дастгоҳи акосӣ, ё ин ки телефони мобилатонро чунон ҳамхел рост кунед ки ҳамин камераи шумо баробар ба чашми ҳамон объект бошад, ба чашми ҳамон нафар. ва агар шумо мехоҳед ки ягон нафарро ба қадаш баробар акс гиред, яъне портрет гиред ва дар портрет вай ҳамихел аз сар ба по ҳама намуд ҷояш тобад, дар ин ҳолат тавсия дода мешавад ки шумо дастгоҳи акосӣ ё ин ки фотоаппарат ё камераатонро ба рости миёнаш нигоҳ доред. албатта шумо бояд камтар дуртар истед, чунки агар наздик истеду шумо ба рости миёнаш вая акс гиред, агар ҳатман миёнашро акс мегиред ва шикамашро. барои ҳамин бояд дуртар ҷойгиршавиатонро, масофаи ҷойгиршавиатонро каме дуртар гиред ва ҳамин камераатонро чунон нигоҳ доред ки рости миёни ҳамин объекти шумо баробар аст. лекин аҳамият диҳед ки ҳамин хати горизонталӣ акси шуморо ба ду қисмати баробар тақсим накунад. чаро? чунки вақте ки шумо ба қисмати болоӣ гӯем ки ҳамин хати горизонталӣ агар ки баробар ҳамин одамро аз байнаш ду тақсим карда гӯем ки баробар тақсим кунад, пас таваҷҷӯҳ ба қисмати ба бадани ҳамин одам равона мешавад. вақте ки агар дар байн ҳамин миёнашу яъне ки ҳамон бадани вай ду тақсим шавад, пас объекти гӯем ки ҷойҳои асосии ҳамон таваҷҷӯҳи одам на ба рӯй, балки ба бадани ҳамин объект равона мешавад. аз ин рӯ тавсия дода мешавад ки ҳарчанд фотоаппаратро рости миёни ҳамон объектатон нигоҳ медоред, лекин чунон акс гиред ки хати горизонталӣ каме болотар аз ҳамон тақсимоти баробари объект бошад. ҳамчунин тавсия дода мешавад ки шумо вақте ки одамонро акс мегиред, ё ин ки ягон объекти ба қадаш дарозро, ё ин ки худаш ҳамон ҷисми дарозро сурат мегиред, аз боло сурат нагиред, чунки ин объект агар одам бошад қадаш паст менамояд ва агар шумо нафареро аз баландӣ акосӣ кунед, вай ҳатман ҳам қадаш паст менамояд ва дар акси шумо одами хурд метобад. баъдан тавсия дода мешавад ки агар шумо кӯдаконро сабт карданӣ ҳастед, ё ин ки ҳайвонҳоро сурат гирифтанӣ ҳастед, гурба, саг, ин ҷонваронро ҳатман камераатонро ба қади онҳо баробар фароред ва ҳамин талаботи дар боло гуфта шуда, яъне ки ё ин ки ба миёнашту агар ки мехоҳед ки ҳамон объектатон пурра тобад, ба миёнаш баробар кунед камераатонро ва агар ки хоҳед ки қисми баданаш тобад, агар яъне фақат чеҳрааш, онро ба чашмаш баробар кунед. лекин ҳеҷ вақт гирифтани ҷонварон аз баландӣ ва кӯдакон иҷоза дода намешавад. шояд иҷозат медиҳанд, чунки як фотографи
бритониёӣ гуфта буд ки баъзан дар умум дар акосӣ қоидаҳои бисёр сахт нест, танҳо қоидаҳои техникӣ ҳаст ва баъзан барои композитсияро интихоб кардан фотограф худаш мустақил аст, чунки ҳар нигоҳе ки ҳар чизе ки ба назари вай дуруст зебо метобад, яъне ин дуруст аст, яъне вай дидгоҳи худи акос аст. аммо инҷо мо танҳо чанд тавсияҳои техникиро медиҳем ва шуморо огоҳ мекунем ки кӯдакону ҷонваронро масалан аз баландӣ агар сурат гиред ё одами қадбаландро аз баландӣ сурат гиред, вай масалан қадаш паст ё ин ки номукаммал метобад. хуб, қоидаи дигар самт аст, яъне самти акси шумо. асосан майнаи мо одат кардааст ки аз тарафи чап ба рост мутолиа кунад. ҳамин тавр мо аксро низ баҳогузорӣ мекунем, яъне аз чап ба рост, ва аз ин рӯ тавсия дода мешавад ки маркази мантиқиро дар тарафи на чап балки рости акс ҷой диҳед, яъне тарафи рост. ва чаро? Чунки вақте ки аз тарафи чап шумо тамошо карда, масалан ба таври автоматик чашм аз тарафи чап нигоҳ карда ба сурати шумо нигоҳ мекунад, нигоҳи бинанда ба объект дучор мешавад ва аз тарафи рост аст, ва вақте ки чашм аз тарафи чап нигоҳ карда ба тарафи рост меояд, аллакай объект бо объект вомехӯрад ва онро хубтар дарёб мегирад. доғи ранга. мо вақте ки дар кулоб дар намоиши аксҳоро ҷамъбаст мекардем, як аксе буд ки дар он ғуруби офтобро акосӣ карда буд ва як хонанда, ва дар ҳамин акс ғуруби офтоб як бозии рангҳоро ташкил карда буд. ҳаминро, яъне ки вуҷуд доштани як чизи бисёр хеле равшан, онро доғи ранга мегӯянд. агар дар як қисмати акс доғи рангҳо ҷой дошта бошад, пас дар қисмати дигари он бояд чизе бошад ки бояд таваҷҷӯҳро ҷалб созад. ин метавонад доғи дигари ранга бошад ё объекте ки дар кадр ҳаракат мекунад. масалан, агар ҳамаи рангҳое ки дар акс ҳаст онҳо ба низом бошанд, ҳамун акс вақте ки шумо мебинед ягон чизи зиёдатӣ ва ҷилвакунанда дар чашм наметобад. лекин бинед ки вақти бахусус дар ҳангоми ғуруби офтоб ин аксро бинед, дар поёни дар қисмати дасти чап як равшанӣ ҳаст, яъне ин аллакай доғи ранга аст ва ба хотири он ки таваҷҷӯҳ ба ин пуфакҳои ҳавоӣ ҷалб шавад, на ба ҳамон доғи рангаи равшан ки дар тарафи дасти чап аст, дар ин ҷо ҳамин пуфакҳоро гирифтаанд ки он пуфакҳо ранга ҳаст ва ҳамчунин онҳо дар ҳоли ҳаракат ҳастанд. яъне ба ҳар ҳол вақте ки дар акс доғи ранга вуҷуд дорад, як объекти ҳаракаткунанда диққатро боз ба худ ҷалб мекунад. ҳаракат дар кадр. бо акосии объектҳои дар ҳаракат, яъне автомашина, дучарха, ҳамеша дар қисмати пеши объект ҷои холӣ гузоред. бинед, инҷо акси мошин аст ва қисми роҳ ҳам намудор аст. яъне чунон объектро акс гиред ки гӯё тоза ба кадр ҳамроҳ шуда бошад, на ин ки аз он баромада истодааст. ва агар ба ҳамин мошин нигоҳ кунем, вай гӯё ки нав ба кадр ворид шуд. хуб, инҷо оид ба акс агар савол дошта бошед, марҳамат, пурсед. савол нест, пас бед ба бахши сабти видео мегузарем. барои сабти видео интихоби он композитсия ва интихоби гӯем ки кадр, он чизоне ки зимни акосӣ гуфта гузаштем, онам хеле муҳим аст. танҳо дар сабти видеоӣ чанд гӯем ки кадрҳое ба назар гирифта мешавад ки он, яъне кадрҳо ва гузаришҳои кадрӣ ба назар гирифта мешавад ки он видеои шуморо гӯем ки мукаммал нишон медиҳад. ба қисмати аввал нигоҳ кунем, деталь, яъне ҷузъиёт. ба ҷузъиёт ворид мешавад кадрҳои хурд.
ин дохил мешавад ҳамон чашм, яъне ҷузъиётҳое ки аз он объект иборат аст, ё ин ки ҷузъиётҳое ки дар ҳамон муҳит моро иҳота кардаанд. вақте ки шумо деталь мегиред, яъне ҷузъиёт мегиред, ин метавонад чашм бошад, ин метавонад дастон бошад ки ба ягон кор машғул аст, ин метавонад нохунҳо бошад ки масалан дасташро болои дасташ мондааст ва нохунҳои, агар ки он объект зан бошад, агар нохунҳояш се рангу наққошӣ бошад, метавонед нохунҳоша гиред вобаста ба маълумоте ки ба шумо лозим аст. ё ин ки он метавонад ки ягон ҷузъиёти хурди рӯи мизи вай ё ин ки хонааш бошад ки дар ҳамон лаҳза шумо онро мушоҳида кардед. ё ин ки детайл метавонад ки як муҳра ё ин ки ягон нишонае бошад ки дар сари синаи ҳамон объект гузошта шудааст. дуюм ин крупный план, яъне ки плани пурра мукаммал ки дар он объект аллакай пурра намуд бо чеҳрааш ва чеҳраи объект пурра аст ва қисми баданаш намудор аст. ва сеюм плани аввали миёна ки дар он объект ҳам чеҳрааш намудор аст ва аз қисмати гӯем ки сина поёнтари баданаш намудор мешавад. ва баъдан дуюм плани миёна ин вақте ки ин ҳамон объект қариб то зонуяш намудор аст. баъдан общий план, яъне плани умумӣ, вақте ки объект аз сар то ба пояш намудор аст ба тамоми қад. ва баъдан дальный план, яъне плани дур, вақте ки объект дуртар ва дар гирдаш ҳаво бисёртар аст, ё ин ки муҳиташро аз дурӣ сабт кардаанд. хуб, ман оид ба детальный план ба шумо аллакай гуфтам. асосан детальный планро чӣ хел истифода мекунанд? вақте ки шумо монтаж мекунед, баъзан шахс вақти суҳбат кардан фикрашро такрор мекунад ки шумо уна мебуред, ё ин ки ягон лаҳзаҳои иловагӣ мешавад ки шумо уна буридед ва агар ки ҳамон детальный план, яъне плани ҷузъиётҳои алоҳидаро сабт накарда бошед, кадри шумо вақти мепарад. вақти тамошо кардан он яъне ҳамвор намешавад. барои ҳамвор нигоҳ доштани ҳамон ҷойҳои буридашуда, ҳамин ҷузъиётҳои хурд дар болои кадри гӯем ки дар ҳамон хати асосии монтажная линия, яъне дар хати асосии таҳрири видео, наворҳои видео, ҳамин наворҳои ҷузъӣ гузошта мешавад. хуб, инро ман ба шумо фаҳмондам ва ҳоло биёед мебинем ки гузариш аслан чӣ хел мешавад. хуб, гузариш аз плани гӯем ки як ба плани миёна мегузарад ва аз плани ду бинед ба плани чор ва аз плани як ба плани панҷ, аз плани чор ба плани шаш. ин презентатсия дар дасти шумо меистад ва баъдан ҳамчунин сабтро мебинед. метавонед ки аллакай муқоиса кунед ки чӣ хел сабт кардан мумкин, яъне ҳангоми таҳрир кардан кадом планҳоро дар куҷо чӣ хел мондан мумкин аст. хуб, гузариш бинед. якум деталь, дуюм крупный план, баъдан плани миёна, плани чорум, плани панҷум ва плани шашум. яъне дар ҳамин шакл агар шумо гиред, аз ҷуз ба кул, ба таври сода карда гирем, агар аз ҷуз ба кул сабт мекунед. агар шумо аз барномаҳои, агар телефони шумо ба барномае дошта бошад ки он натавонад ки якчанд хати таҳрири видеоро танзим кунад, пас шумо ба ҳамин шакл тавассути телефони мобилиятон сабт кунед, онро ишора мекунед. масалан агар ягон кас хандида истодааст ё гирья карда истодааст, аз чашмаш эҳсосоташро хубтар мебинед. баъдан средний план мегиред, крупный план мегиред, яъне ки чеҳраашам аз чашм аллакай чеҳрааша метобонед қисман. баъдан средний план мегиред, баъдан
дуюм средний план мегиред, баъдан общий план мегиред, плани умумӣ ва дальний план мегиред. ин метавонад ки ҳамзамон бо ягон қисса ва бо ягон гӯем ки суханронӣ иборат бошад. баъдан яъне ки ҳузури ҳаво дар кадр бояд объекти шумо, агар ки шумо онро крупный план гирифтед ё ин ки средний план гирифтед, ҳатман бояд ҳаво дошта бошад ва як ҷой бошад дар он, то ин ки дар кадр ҳамон объекти шумо мисли он набошад ки дар қутӣ худашро ғунҷондааст. бинед дар аксҳо мо ҳамин дар шакли гӯем ки абр нишон додем ки чӣ қадар ҳаво ҷой доштанаш имкон дорад, то ин ки агар ки объект пурра ба ҳамон кадр ворид шавад ва ягон ҳавои холӣ набошад, ин ба мисли ҳамон мешавад ки шахсро дар як чаҳорчӯбаи қутӣ сахт ки маҷбурӣ ғунҷонда бошад. хуб, ибораҳои таҳрирӣ аслан гӯем ки гурӯҳи кадрҳое мебошад ки лаҳзаи ҳаракат ва ҳолати объектро ифода мекунад, яъне фикри анҷомёфтаро мефаҳмонад. аслан ҳамин кадрҳои шумо мисли ҳамон сохтани ҷумла ҳаст. ҷумларо шумо медонед ки чӣ гуна сохта мешавад. ин пайвастшавии дурусти грамматикӣ аст ва бо ҷамъ ӯ ҷобаҷогузорӣ бо низоми калимаҳо сохта мешавад ва як фикри муайянро ифода мекунад ва лаҳни анҷомёбӣ дорад, яъне интонатсияи тамомшавӣ дорад. ҳамин хел вақте ки кадрҳоро шумо ҷобаҷо мекунед, вай мисли ҷумла бояд бошад, яъне ки ҳар як кадри шумо агар ки он бе интервю набошад, танҳо кадрҳо бошад ки шумо онам таҳрир мекунеду баъд дар шакли масалан дар пасманзараш сухан мемонед ё ин ки сабти ягон мусиқиро мемонеду нашр мекунед, ин мисли ҳамон сохтани ҷумла ҳаст. яъне ҳар як кадри шумо мисли як калима бояд як фикрро ифода кунад ва дар маҷмӯъ як ҷумлае бошад ки мақсади шуморо равшан ифшо мекунад. хуб, инҷо як кори амалӣ ҳаст ва ман аз шумо хоҳиш мекардам ки агар тавонед ба ҳамин кадрҳо назар кунед ва ба ман гӯед ки якум кадом кадрҳоро мемондед. масалан барои шумо масалан 3 дақиқа вақт 2 дақиқа вақт ман метиҳам то ин ки бубинед ва нигоҳ кунед ки кадоме аз ин кадрҳо якум, дуюм ва сеюму чоруму панҷуму, яъне чӣ хел ин кадрҳоро ҷобаҷо кардан мумкин аст. азбас ки намехоҳам ки суръати интернетатон барабас равад, бед ман ба шумо нишон медиҳам ки он чӣ гуна ҷобаҷогузорӣ шудааст. баъдан мефаҳмед ки оё фикратон дуруст буд ё не. хуб, бубинед ин кадрҳо ба ин шакл ҷобаҷогузорӣ шуданд. ин як рекламаи қанди тюнс аст. дар маҷмӯъ ҳамин гӯем ки ҳамин кадрҳо пай дар пай омада як фикри муайянро инъикос карданд. хуб, азбас ки журналистони шаҳрвандӣ ва шумо ки бештар матолиби худро тавассути телефони ҳамроҳатон пешниҳод мекунед, сабт мекунед, инҷо биёед мебинем ки телефони мобилӣ, камераи телефони мобилӣ чӣ имкониятҳо дорад. камераи телефони мобилӣ зум дорад, яъне оптически цифровой. шумо объектро метавонед ки наздик кунед, дур кунед, лекин ман ба шумо тавсия медиҳам ки аз он зиёд истифода накунед, бахусус ҳангоми сабти видео, чунки вақте ки шумо аз зум истифода мебаред, видеоатон меларзад. ва агар камераи телефони шумо зумаш пурқувват набошад, кӯшиш кунед ки худатон ба объект наздик равед.
ҳамчунин вспышка, яъне ки чароғ дорад телефони шумо. метавонед ки дар вақтҳои торикӣ ё дар хонаи торик аз он истифода кунед ва объектро равшан сурат гиред. камераи шумо метавонад ки бо ҳаҷми гуногун аккосӣ кунад. ҳаҷми ниҳоияш дар телефони шумо сабт шудааст. он метавонад ки дар шакли хуб сурат гирад ё ин ки дар шакли масалан хурд. метавонад ки ҳаҷми аксҳоро назорат кунад. метавонад ки камераи шумо танаффус дошта бошад ҳангоми сабт ва ҳамчунин камераи шумо метавонад ки ба таври интеллектуалӣ идора шавад, яъне ки бо ҳаракат, бо садо ё ин ки бо даст расондан. ҳамчунин камераи шумо таймер, яъне ки соат дорад. ва барномаҳое ки барои таҳрири сурат ва видео дар вуҷуд доранд, ки метавонед онро дар телефонҳои мобилии худ аз Google Play, аз Play Market харидорӣ кунед ва онро дар телефони худ насб кунед. ин MS Office, Picture Manager, PaintNet Photo, Corel Video Studio, яъне барои таҳрири видео, Adobe Premiere, Snapseed барои телефонҳои мобилӣ барои сурат, Viva Video барои телефони мобилӣ барои видео. ва кадом функсияҳо дорад? функсияҳое ки яъне суратро хурд кардан, буридан, часпондан, равшан кардан рангашро ва ҳамчунин онро нашр кардан. хуб, ташаккури зиёд. ин як презентация буд, ки бо Рустам Гулов якҷо мо онро таҳия кардем ва инҷо агар суоле дошта бошед, марҳамат, бо суолҳои худ муроҷиат кунед. ва алишерҷон, шумо гуфтед ки чӣ хел карда фаҳмонем. ман танҳо мехостам пурсам, ки ҳамун ҷобаҷогузорие ки худатон фикр кардед дар ҳамин кадр дуруст буд ё ин ки шумо ҷобаҷо кардед. мана ин шакли мисол буд, ин шакли ки дуруст ҷобаҷо шудааст. хуб, дӯстони гиромӣ, агар вобаста ба аккосӣ суол дошта бошед, марҳамат пурсед. агар суол надошта бошед, ин ба таври сабт ба шумо пешниҳод мегардад ва лутфан сабти онро тамошо кунед ва дар баробари иҷрои вазифаҳои хонагие, ки пеш аз ин ман дар 2 вебинари дигар ба шумо дода будам, аммо мутаассифона онҳоро то ҳоло дастрас накардам. ман мехостам ки шумо аз зодгоҳи худ 5 акс гиред, ки он як паёми муайян дошта бошад. 5 акси ҷолиб гиред ва ҳамчунин як навори видеоӣ сабт кунед, дар саҳифаи фейсбукиятон нашр кунед ва нишонӣ, яъне ссилкаи онро ба мо фиристед. хуб, муроҷион мегӯяд ки камтар дигар хел буд шакли ӯ. бале, аммо гӯем ки пайвандии мантиқии ҳамин кадрҳое ки дар ин ҷо гузошта шудааст чунин аст. ва агар шумо масалан мисли сохтани ҷумла калимаро агар дар ҷои худ намонед, он метавонад ки ба гӯш нохушоянд ё ин ки маънои калимаро дигар кунад. хуб, вазифаи хонагиро фаҳмидед. вазифаи хонагиро фаҳмида бошед, такрор мекунам, гирифтани 5 акс аз зодгоҳи худ, аксҳои ҷолиб ва ҳамчунин сабти як видео ва нашри он дар саҳифаи фейсбукиятон ва тақсим кардани нишонии он ба мо. ва шумо барори кор ва муваффақият орзу мекунам. то дидори навбатӣ дар вебинарҳои интернюз. муваффақ бошед.